дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. айби ширкати ҳавоӣ бошад, пули мусофир пурра гардонида шавад. дар тоҷикистон барои тарбияи ҷавонон барномаҳои нав амалӣ мешаванд. милисияи тоҷикистон ба қабули ариза аз тариқи интернет оғоз кард. ба аз нав ба қайдгирии симкортҳо муҳлати кам мондааст. шиносоии раиси вилояти суғд бо сохтмони иншооти гуногун дар фурудгоҳи байналмилалии хуҷанд. вакили мардумӣ бо мардум. дар сурати даст кашидани мусофир аз иҷрои шартномаи ҳамлу нақли ҳавоӣ бо сабаби ба таъхир афтодани парвози ҳавопаймо маблағ пурра баргардонида мешавад. дар ҷумҳурии тоҷикистон тағйиру иловаҳои ҷадид ба кодекси фазои ҳавоии ҷумҳурӣ мавриди амал қарор гирифт, ки ширкатҳои ҳавоиро аз ҳуқуқу ӯҳдадориҳои иловагӣ бархӯрдор мекунад. тағйиру иловаҳои мазкур ба кодекси фазои ҳавоии тоҷикистон охири соли 2022 аз сӯи президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон имзо шуда, баъди нашри расмӣ аз соли ҷорӣ мавриди амал қарор гирифт. аз ҷумла ба моддаи 101 кодекси фазои ҳавоӣ қисмҳои 3 ва 4 илова гардиданд. тибқи он ҳамлу нақл диҳанда ӯҳдадор аст, ки мусофири ҳавопайморо дар бораи шартҳои баргардонидан ё барнагардонидани маблағи барои ҳамлу нақли ҳавоӣ пардохтшуда пеш аз бастани шартномаи ҳамлу нақли мусофир огоҳ кунад. таъкид шудааст, ки дар сурати даст кашидани мусофири ҳавопаймо аз иҷрои шартномаи ҳамлу нақл бо сабаби ба таъхир афтодани парвоз, инчунин дар ҳолатҳои дигари ноилоҷ даст кашидан бо гуноҳи ҳамлу нақл диҳанда ба мусофир маблағи ҳамлу нақл аз ҷумла пардохти бебозгашт пурра баргардонида мешавад, омадааст дар муқаррарот. инчунин ширкатҳои ҳамлу нақл ҳуқуқ пайдо карданд, ки аз ҳисоби худ барои гурӯҳҳои алоҳидаи шаҳрвандон имтиёз таъин намоянд. таъкид шуд, ки имтиёзҳои андозӣ ба ширкатҳои барои бардоштани устувории хатсайрҳо, идораи беҳтари паркҳои ҳавопаймоӣ, зиёд шудани интихоби хатсайрҳо, коҳиши арзиши хизматҳо ва чиптаҳои ҳавопаймоӣ мусоидат менамояд. бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон соли гузашта барномаи миллии рушди иҷтимоии ҷавонон дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2022-2026 ва барномаи давлатии тарбияи ватандӯстӣ ва таҳкими ҳуввияти миллии ҷавонони тоҷикистон барои солҳои 2023-2027 ба тасвиб расиданд, ки ҳадафи он баланд бардоштани ҳуввияту ватандӯстии ҷавонон ва таҳким бахшидани мавқеи онҳо дар ҷомеа мебошад. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. дар робита ба ин президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатӣ аз санаи 23 декабри соли 2022 таъкид намуданд, ки ҷавонони тоҷикистони соҳиби истиқлол нерӯи созандаи ватан буда, нақши онҳо дар тараққиёти ҳамаи соҳаҳои ҳаёти давлат ва ҷомеа бисёр арзишманд ва назаррас мебошад. мо бо ҷавонони кишвари худ ифтихор дорем, зеро онҳо дар рушди давлат ва ободии ватан фаъолона саҳм мегузоранд, марзу буми сарзамини аҷдодиро ҳимоя мекунанд, ватандӯсту ватанпараст бо нангу номусанд ва ба халқу давлати тоҷикистон содиқ мебошанд. барномаи қабули электронии аризаи шаҳрвандон дар бораи ҷиноят нахуст дар шаҳри Душанбе амалӣ карда мешавад. иттилоъ додааст Амид Ховар аз қавли вазорати корҳои дохилӣ. ба иттилои вазорати корҳои дохилӣ, сокинони шаҳри Душанбе минбаъд метавонанд аризаҳои худро ба мақомоти корҳои дохилӣ аз тариқи интернет ирсол намуда, раванди баррасии онҳоро назорат намоянд. маврид ба зикр аст, ки дар ҷумҳурии тоҷикистон барномаи ислоҳоти милитсия барои солҳои 2021-2025 қабул гардидааст, ки мақсади асосии он роҳандозии ҳамкории зичи мақомот бо мардум арзёбӣ мешавад. дар доираи ислоҳот дар навоии тоҷикистон шӯроҳои ҷамъиятии ислоҳоти милисия ташкил карда шуданд, ки аъзои аз ҳисоби намояндагони қишрҳои гуногун ҷалб мегарданд. ҳадафи чунин шӯроҳо ба иттилои вазорати корҳои дохилӣ ташкил ва таъмин намудани иштироки мустақим ва ғайримустақими шаҳрвандон дар таъмини тартиботи ҷамъиятӣ мебошад. мутобиқи қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 3 апрели соли 2016 дар бораи тартиб ва талаботи пайвастшавӣ ба шабакаи алоқаи барқӣ ва хизматрасониҳои вобаста ба он муҳлати аз нав ба қайдгирии симкортҳои мобилӣ бо шиносномаи шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистон намунаи соли 2014 то 15 феврали соли 2023 муайян шудааст. бинобар ин аз ҳамаи шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон, ки симкортҳои мобилияшон бо шиносномаи намунаи соли 1996
ба қайд гирифта шуданд, хоҳиш карда мешавад ки таъҷилан барои иваз намудани шиносномаҳои худ ба хадамотҳои шиносномавию ба қайдгирии шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ муроҷиат намоянд. ёдрас мешавем ки иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ ва шахсони ба онҳо баробар карда шуда, нафақахӯрон, маъюбони гурӯҳи якум ва дуюм аз пардохти маблағи шиноснома озоданд. ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд бунёдкориву созандагӣ вусъат ёфта, иншооти гуногун сохта мавриди истифода қарор дода мешавад. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода зимни бозид аз фурудгоҳ ҷараёни корҳои ободониро таҳти таваҷҷӯҳ қарор дод. чуноне иттилоъ дода шуд, дар ҳудуди фурудгоҳ бунёди коргоҳи дӯсандагӣ, тарабхона, ошхона, меҳмонхона идома дошта, ҳадаф аз бунёди иншоот боз ҳам баланд бардоштани сатҳи хизматрасониҳо ба мусофирон мебошад. коргоҳи дӯзандагӣ ва мағозаи фурӯши маҳсулот аз як ошона иборат буда, айни замон 40 нафар бинокорон машғули кор ҳастанд. дар сохтмони тарабхона ва ошхона барои 150 нафар низ теъдоди зарурии сохтмончиён кор карда, тибқи нақша ошхона барои шаҳрвандон ва ҳам кормандони фурудгоҳ 24 соат фаъолият хоҳад кард. дар доираи корҳои ободониву созандагӣ ҳамзамон аз навсозии меҳмонхонаи фурудгоҳ идома дошта, бино бо назардошти талаботи рӯз ба истифода дода мешавад. меҳмонхонаи фурудгоҳ соли 1970 сохта шуда, аз 5 ошона иборат аст. бино дорои наватхона буда, дар як вақт метавонад то ба 200 нафар хизмат расонад. баъди ифтитоҳ дар меҳмонхона то 300 нафар соҳиби ҷойи корӣ мегарданд. дар фурудгоҳ нуқтаи назоратӣ низ фаъол гардонида шуда, 160 адад камера насб гардидааст ки аризаву дархости шаҳрвандон сари вақт қабул ва баррасӣ мегардад. раиси вилояти Суғд барои татбиқи пурраи лоиҳаҳо ва бо сифати баланд омода намудани иншоот ба роҳбарияти фурудгоҳ супоришҳо дода, таъкид кард ки фурудгоҳ бояд ҳамеша зебову озода бошад. ҳамзамон раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода аз парки мошинҳои фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд дидан намуд. бояд гуфт ки соли 2022 дар фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд 30 адад техникаҳои зарурӣ харидорӣ гардидааст. техникаҳои замонавӣ бо мақсади баланд бардоштани сатҳи хизматрасониҳо ба мусофирон харидорӣ гардида, шумораи техникаҳои парки мошинҳои фурудгоҳ ба 130 адад расид. тибқи иттилои масъулини фурудгоҳ 3 адад автобус, 4 адад зинаҳои махсус яъне трап, 2 адад лентаҳои муосир, 2 таҷҳизоти барқӣ барои муҳаррик, 8 адад мошин, 4 таҷҳизот барои бо об таъмин намудани ҳавопаймо ва ғайраҳо харидорӣ шудааст. ҳамаи технику таҷҳизот навтарин маҳсуб меёбад. раиси вилоят аз ноишносоӣ барои боз ҳам беҳтар намудани сатҳи хизматрасонӣ ва дар оянда низ дастрас намудани технику таҷҳизоти муосир ба масъулин тавсияҳо дод. сипас роҳбари вилоят собиқадорони меҳнат Каромат Икромова ва Рақиб Умаровро ки солҳои зиёд дар фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд кор карданд, аёдат карда ба онҳо тӯҳфаҳои моддӣ расонид. мулоқоти вакили маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, узви фраксияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон Шодизода Парвиз оид ба муҳтавои паёми пешвои Муаззами миллат, раиси Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамъиятҳои деҳотӣ Хурмӣ, Халифа Ҳасан, Сӯҷина ва Амудара бо мардумони касбу корашон гуногун аз қабили ҷавонон, занон, омӯзгорон, собиқадорон, деҳқонон ва аҳолии оддӣ баргузор гардид. вакили маҷлиси намояндагонро муовини якуми раиси шаҳри Панҷакент Муҳаммад Содир Сафарзода ва раиси кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент, узви Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Мурод Шукурзода ҳамроҳӣ намуданд. вакили маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Парвиз Шодизода бобати санадҳои меъёрию ҳуқуқии қабул намудаи мақоми қонунбарории мамлакат, дастовардҳои замони соҳибистиқлол ва нуктаҳои асосии паёмро соҳа ба соҳа ба ҳозирин таҳлил карда, қайд намуд ки нақши паём дар раванди ободкориву созандагӣ ва баҳри расидан ба ҳадафҳои неку созандаи ҳукумат ва давлат саҳми арзанда дорад. дар ҷараёни мулоқот меҳмонон зикр намуданд ки ҳукумати мамлакат ба рушди соҳаи маориф ва таълиму тарбияи насли наврас ҳамеша аҳамияти аввалин дараҷа дода, ҷиҳати баланд бардоштани сифати таҳсилот ва касбомӯзӣ дар муассисаҳои таълимӣ мунтазам тадбирҳои мушаххас андешида мешавад.
ҳамзамон тараққиёти кишвар аз устувории пояи маориф вобастагӣ дошта, тайёр намудани кадроҳои баландихтисос ва содиқ ба ватан ва қавӣ намудани нерӯи мудофиавии мамлакат мақсади асосии ҳукумати мамлакат мебошад. дар хотимаи вохӯрӣ интихобкунандагон бо намояндаи худ суҳбати озод намуда ба саволҳои хеш посухҳои мушаххас гирифтанд. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.